Сархати муҳимтарин хабарҳо: мулоқоти намояндагони Тоҷикистон ва Қирғизистон, ҷазои додраси машҳур ба ҳукми сафедро кам карданд, пажӯҳиш: 47 ҳазор сарбози Русия дар Украина кушта шуданд. Рӯз ба хайр, бинандаҳои азиз. Бо умеди сиҳатмандии шумо навиди бомдодиро аз Душанбе тақдиматон мекунем. Имрӯз 11 июл аст. Мақомоти Тоҷикистону Қирғизистон дар бораи делимитатсия ва демаркатсияи сарҳади давлатии Тоҷикистону Қирғизистон музокира карданд. Дар ин бора дафтари матбуоти Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон хабар дода навиштааст, ки ин музокирот дар бораи марз бо кишвари ҳамсоя дар фазои дӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ баргузор шуд. Тибқи иттилои ин вазорат, мулоқоти ҷонибҳо дар шаҳри Бутканти Қирғизистон баргузор шудааст. Аз натиҷаи ин мулоқот санади дахлдор низ ба имзо расидааст. Ҷузъиёти дигари ин мулоқот расонаӣ нашудааст. Бо гузашти 13 сол аз истиқлоли ҳар ду кишвар, аз 987 километр марзи байни Тоҷикистону Қирғизистон бештар аз 300 километри дигар ҳанӯз беаломату баҳсбарангез аст. Аз ин рӯ байни сокинони ду тараф барои манобеи табиӣ ба мисли об, чарогоҳу замин ва роҳ муноқиша сар мезанад ва ба хунрезиҳои сахт ҳам печидааст. Ду ҷониб ҳамеша ҳамдигарро дар сар задани муноқиша айбдор мекунанд. Додгоҳи Олии Тоҷикистон ҳукми Рустам Саид Аҳмадзода, собиқ додраси додгоҳи ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро кам кардааст. Саид Аҳмадзода моҳи апрели имсол дар асоси чор банди Кодекси ҷиноӣ ба 6,5 соли зиндон маҳкум шуда буд. Додгоҳи Олӣ аз ин ҳукм 1,5 солашро кам кардааст. Як масъули Додгоҳи Олӣ рӯзи 10 июл ба Радиои Озодӣ гуфт, зинаи кассатсионӣ охири ҳафтаи гузашта ҳукми Рустам Саид Аҳмадзодаро тағйир дод. Ҳоло маълум нест, ки худи Рустам Саид Аҳмадзода боз шикоят мекунад ё не. Ин додраси пешин моҳи апрел дар сухани охиринаш иттиҳомро рад карда, талаб намуда буд, ки ӯро озод кунанд. Додраси пешини додгоҳи ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро ба қаллобӣ, нашри ахбори бардурӯғ, баромадан аз сатҳи ваколатҳои мансабӣ ва ғайриқонунӣ баровардани ҳукм муттаҳам мекунанд. Аммо Саид Аҳмадзода дар сухани охиринаш ҳама иттиҳомро рад карда, худро бегуноҳ хонда буд. Қазияи Рустам Саид Аҳмадзода асосан барои содир кардани ҳукми сафед боис ба таваҷҷӯҳ шудааст. Дар Тоҷикистон ҳукмҳои сафед хеле каманд. Мақомоти Ӯзбекистон ният доранд баъди тақрибан 100 сол мақбараи асосгузори давлати тоҷикон Исмоили Сомониро бозсозӣ намоянд. Кормандони Маркази ҳифзи ёдгориҳои таърихӣ мегӯянд, баъди нав шудани президент дар соли 2016 андаке намуди зоҳирии онро рангубор карданд, ҳам акнун бозсозии куллӣ дар назар гирифта шудааст. Вале таърихшиносони минтақа мегӯянд, ин мақбара яке аз мӯъҷизаҳои ҷаҳонӣ шинохта шудааст ва сохти аслиаш бояд нигаҳ дошта шавад. Ҳамкори мо Фарзон Муҳаммадӣ дар идомаи сафарномааш ба Бухоро ин мавзӯъро низ пайгирӣ кард. Ҳоло гузориши ӯро ҳамроҳ мебинем. Мақбараи шоҳ Исмоили Сомонӣ, асосгузори давлати Сомониён, бо гузашти беш аз 1000 сол низ дар шаҳри Бухорои Ӯзбекистон пойбарҷост. Гуфта мешавад, ки дар ин мақбара падар ва писари шоҳ низ дафн гардидаанд. Нигаҳбонон ва намояндагони ширкатҳои сайёҳӣ мегӯянд, ҳама рӯза садҳо гардишгар ба тамошои ин мақбара меоянд ва ба сулолаи Сомониён дуо мефиристанд. Дело в том, что мавзолей Саманидов является шедевром мировой архитектуры. Мақбараи Сомонӣ шоҳкории меъмории ҷаҳонӣ аст ва албатта донишмандону сайёҳон аз тамоми ҷаҳон барои дидани он ба Бухоро меоянд. Ин мақбара аз давраи Сомониён то ҳоло ёдгории тиллоӣ дониста мешавад. На танҳо шаҳри мо, балки тамоми Ӯзбекистон аст, барои он ки дар ин шаҳр фарҳангу маданияти ҳазорсолаҳо ҳифз гаштааст ва омӯзонида мешавад. Аз дигар ҷиҳат, ин мақбара яке аз ҳашт мӯъҷизаи ҷаҳонӣ эътироф гардидааст. Этот мавзолей является восьмым чудом света. Намояндагони мақомоти маҳаллӣ ва дӯстдорони ёдгориҳои таърихӣ мегӯянд, баъди ба сари ҳокимият омадани Шавкат Мирзиёев таваҷҷӯҳ ба ин мақбара ва боғи ба номи Исмоили Сомонӣ зиёд гардид. Аз ин сабаб ҳукумати шаҳри Бухоро нақшаи бозсозии онро ба даст гирифтааст. Нет, 1937-39, это почти 100 лет. Солҳои 1937-1939 ин мақбара таъмир шудааст. Тақрибан 100 сол мешавад, бозсозии ҷиддӣ дар ин мавзеъ гузаронида нашудааст. Ба мо мегӯянд, ки бояд рӯзҳои наздик таъмири куллӣ гардад, зеро хиштҳои мақбара бо таъсири намак хароб шуда истодааст. Находится, почва соленая. Вот тут сделали вентиляцию, и соль уже автоматически упала. Дар Бухоро бештар аз 800 ёдгории таърихиву бостонӣ қарор дорад ва мақомоти Ӯзбекистон аз нисф зиёди онро бозсозӣ доранд. Вале таърихшиносон мегӯянд, мақбараи Исмоили Сомонӣ бо гузашти беш аз 1000 сол бо рамзу розҳояш аз нигоҳи меъморӣ беҳамтост ва бояд намуди аслияш ҳифз гардад. Агар реставратсия кардана сар кунанд, албатта уно олимо кати маслиҳат мекунанд. Олимо кати маслиҳат карда, ҳамин ба чутур бошад, ки ҳамина қадимӣ ҳолаташа авлоди оянда ба расондан аз барояш. Ина ин ваёям ҳаст, планҳои ҳамин реставраторо ҳаст. Уно илмии марказ. Пажӯҳиши нашрияҳои Медуза ва Медиазона муайян кардааст, ки дар 15 моҳи ҳамлаи густурдаи Русия ба Украина 47 ҳазор низомии Русия кушта шудааст. Ин талафот бидуни назардошти кушташудаҳо дар ҳамлаи ҷавобии ахири Украина номида мешавад. Ба иттилои пажӯҳишгарон, теъдоди талафот бо 95% эҳтимолият аз 40 то 55 ҳазорро ташкил медиҳад. Ин талафот се баробар бештар аз он аст, ки ҳукумати Шӯравӣ дар ҷанг дар Афғонистон дошт. Он ҷанг 10 сол давом кард. Бо назардошти низомиёни захмӣ, низомиёни рухсатёфта, теъдоди умумии онҳо метавонад ҳадди ақал ба 125 ҳазор кас бирасад. Ба ин ҳисоб қисман низомиёне низ шомил мешаванд, ки беному нишон гум шуданд. Вазорати мудофиаи Русия маълумоти расмии талафоташро дар Украина нашр намекунад. Ҳаво дар Тоҷикистон то охири ҳафтаи гузашта гарму хушк мемонад. Дар рӯзҳои 14 ва 15 июл дар ноҳияҳои ҷанубу шарқ эҳтимол хокбориш шавад. Оҷонсии обу ҳавошиносӣ хабар додааст, ки дар ин рӯзҳо дар вилоятҳои Хатлону Суғд ва ноҳияҳои тобеи марказ бо сабаби шиддатёбии вазиши шамол тӯфони чангу ғубор пешгӯӣ мешавад. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда хабар додааст, ки дар бархе аз навоҳии кӯҳӣ хатари омадани сел низ вуҷуд дорад. Мақомот аз мардум хостанд дар ин рӯзҳо тирезаҳоро маҳкам кунанд. Нӯшидани оби зиёд на камтар аз 2,5 литр дар як шабонарӯз тавсия дода шудааст. Бахши якрӯзи таърихро ҳамкорам Хиромон Бақозода тақдиматон мекунад, ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 11 июлро фаро мегирад. 11 июли соли 1957 шоҳзода Карим Оғохони чор баъди даргузашти бобояш имоми 49-уми исмоилиҳо гардид. Ин сармоядор ва аз афроди бонуфузи ҷаҳонӣ пешвои 25 миллион пайрави мазҳаби исмоилия мебошад, ки 200 ҳазор нафарашон дар Тоҷикистон ба сар мебаранд. Аз соли 1992 ҳамкории бунёди Оғохон бо Тоҷикистон шурӯъ шуд. Тибқи баъзе маълумот, соли ҳудудан 70 миллион доллар ба тарҳҳои маориф ва рушд сармоягузорӣ мекунад. Бо як ташаббуси Созмони Милали Муттаҳид аз соли 1987 ҳар сол 11 июл рӯзи нуфузшуморӣ таҷлил мешавад, ки ба хотири ҳушдор аз афзоиши аҳолии ҷаҳон таъсис шудааст. Дар сайёра наздики 8 миллиард нафар зиндагӣ мекунад ва мушкилоти мисли гармшавии иқлим, набуди об ва ғизо, ҷангу низоъҳо таниш ва зиддиятҳоро бештар мекунад. Тоҷикистон ҳам ба гурӯҳи кишварҳое дохил мешавад, ки аҳолиаш бо суръат зиёд мешавад. 11 июли соли 2005 дар синни 66 солагӣ сиёсатмадори демократ ва озодихоҳ Аслиддин Соҳибназаров даргузашт. Мутахассиси соҳаи кишоварзӣ дар оғози солҳои 90 дар мақомҳои муовини вазири кишоварзӣ, раиси Бонки миллӣ ва узви раёсати Шӯрои Олии Тоҷикистон кор карда, дар интихоботи президентии соли 1991 номзад ба мақоми муовини президент дар тими Давлат Худоназаров буд. Худи ӯ гуфтааст, ки дастёбӣ ба ҷомеаи озоду маданӣ ва низоми демократӣ аз ормонҳои ҳамешагиаш буд. Қурби рубл нисбат ба рӯзи гузашта бетағйир боқӣ мондааст. Имрӯз 11 июл 1000 рубл ба 119 сомонию 50 дирам баробар аст. Бар асоси қурби таъин кардаи Бонки миллии Тоҷикистон 100 доллари амрикоӣ баробар ба 1092 сомонӣ ва 100 евро ба 1195 сомонӣ иваз мешавад. Бинандаҳои азиз, шумо навиди бомдодиро тамошо кардед, ки аз Душанбе тақдиматон шуд. Хабарҳои бештар аз инро аз саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ пайгирӣ кунед. Агар шумо ҳам аксу видео доред, ба мо фиристед. То фардо дар ҳамин вақт хайр.